салому алайкум дӯстони азиз, салому алайкум подписчикои канали Қармонов. хуш омадед ба канали мо. имрӯз 13 январ бародаро, рӯзи якшанбе, мо дар мошинбозори шаҳри Душанбе қарор дорем. беҳтарин мошинҳоро пешкаш шумо менамоем, яъне ки мошинҳо аз таги навес мешаванд. дар видео лайкзорӣ мекунем, дар канал обуна мешавем бародаро. албатта ки дастгирӣ кунед канали моро, чунки дастгирии шумо ин пешравии мо мебошад, беҳтарин наварҳо мешавад. саломат бошед. дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. агар хоҳед ки корҳои миграсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати мусофир транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. барои мусофирон таҳфифҳо пешниҳод менамоем. Мерседес 300. Мерседес 300 ман ай додарам барои савдо ба бозори шаҳри Душанбе овардааст. мошинои нав, состоянишон бисёр нац, ҳама тарафҳои мошина ман барои шумо баробар мегирам. Худи шофёр сон мешавад. салона як дорем додарҷо. хоб мана системаи мана рулавои тарпеда. хоб коробкаш механикай автомат ая чироки маиша. хоб мана скамейкаҳои пеш. хоб ақиб состоянии мошин бисёр наст шурӯъ. ку додарҷон ком випускай 2008 ҳуҷҷатош тамома я 4 моҳ. хуб 4 моҳ 5 моҳ ҳуҷҷат дора. хуб моторшам 3 мотор. моторш 3. хуб чанд сум? 120 теза хабу савдо мешавад. 120 000 зи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад. не номери телефон айхма 935 935 31 31 33 33 93. занг мезананд додарҷон, муомила кунен, иншоаллоҳ харидорӣ мекунем. автомашинаи Lexus додарам ба бозори шаҳри Душанбе. хоб барои фурӯшова мебахшем додарам. автомашинаи Lexus машина нав. салон шаҳар салони Lexus екаш мошин нав. хуб пурсун мешавем ҳозир аз хурид. ку додарҷон як дақиқа додар Lexus не коми пускай додарҷон 08 ҳуҷҷатош 1 сола ҳуҷҷат дорад. ё дизеланд бензини хол. чанд сум? 150 000. агар харидорш
зи харидорӣ кунам муомила мешавад. Номери телефон 93 939 4816. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед иншоаллоҳ. Ҳозир Opel Astra-J. Hamma tarafı mashina nav. Saloni Astra-J. Rulavой sistema. Торпеда. Состояние машин бисёр нағз. Ҳозир курсан машина махлишин ки Кудодарҷон Асра-Ҷи куми пускай 2002 уҷатош мотор 116 бензин холӣ бача самолёт чанд сум ира 43000 мегин савдо боз муомила мешавад. Номери телефон 207 57 91 92. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Мерседес сечка. Манаи бародар ба музори шаҳри Душанбе овардааст. Манаворо мегирам. Ҳама тарафҳои мошина. Мерседес соли выпуски 98. Коробкаш механик. Состояние машин бисёр нағз. Хуб, мана бо ҳама каса тамошо мекунем. Рулавой система. Солаш соли 98. Коробкаш механик. Хуб. Додарҷон, хуб, моторш чандай? Моторш 1.8. Хай випускаш соли 98. Механика. Хуб, ҳуҷатош? Ҳуҷатош 1 сола. 1 сола ҳуҷат дорад. Хуб, чанд сум? 55 мегин савдош мекунем. Қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад. Номери телефон 288 39 89 занг мезанам, муомила кунем, иншоаллоҳ харидорӣ мекунам. Манаи додарам автомашинаи Toyota Fielder барои савдо ба бозори шаҳри Душанбе аст. Toyota Fielder. Машина нав. Новинка. Дар элай салонша бигирем. Машини новинка.
خیره коробка автомат скамейкой пеш мана ақиб сасияни машинал кудо дарҷон ком випускай разор уҷа тош як сола тонировкашам кучи тонировкам як сол аштум сила моториш агашт 1.8 бензин газ бензин холи бензини холи газа дидагӣ нест чанд сум немислар астам мучкаши хуб 2007 випуск шуда хуб чанд сум 95 агар қизи харидорӣ кунам боз муомила мешавад раҳмат саломат бош номери телефон 918 918 19 20 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунем иншоалло харидорӣ мерседес сечка ана додарм барои фурӯш ба бозори шаҳри душанбе омадааст ҳама тарафҳои мошина ман барномаро мебинам шумо аҳамият бидем ҳаво сард аст мана тарафҳои мошин ях кардагиаст برای مهاجرا که برای مهاجرا همه ما هم مهاجریم овозат хушрӯ рафтеста ё камерои профессионалам بنا اومدیم ما هم همه رسیا ман салони мерседес اباگرف سیتیانی кондиционер оди баъд чақчақ мекунем озӣ о ман як банавор бигирам мана коробка сидениҳои мана пеш аяқим кудо дарҷон ком випускай 96 випуски 96 ҳуҷҷатош як моҳ дора як моҳ як моҳ ҳуҷҷат а учёс на темушин мотораш 1.8 простой 1.8 тонировкаш надора тонировка надора надорад хуб чанд сум 42 та мегем бо савдо меша муомила мешавад муомила меша ака бо бачо агар расия зан занан мо ахмон ранг ам бачо расия муҳоҷирем бо скидка ҳастай номери телефон ана 906 906 22 72 83 72 83 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунем гап нест ака максим ана вориди бозори шаҳри душанбе шудааст ки додаро хоҳиш карданд ки банавор бидем ҳама тарафҳои мошинамо салони максимаро мегирем коробка скамейкои пеш ақиб ту ака додарҷон додарҷон максима коми пушка 2007 ҳуҷҷатош
моторш سه моторш се газ бензин ҳар чанд сум 50 میگم و سوم боз муомила мешавад номери телефон ای نمرات 97 76 76 50 50 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила опел астраҷи опел астраҷи мана бисёр ранги шуруъ бисёр мошини тазир мошини нав маҳози салони астраҷира ба нагор мегирад рулавои система радиктор хоб мана торпеда мошинои наванд состояни мошино бисёр нағз додаҷон астраҷи ком випускай 2003 моторш 1.6 инч ҳуҷҷатош ҳуҷҷат газ бензин чанд сум боз муомила мешавад номери телефон 917 75 01 01 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила